давоми сол дар як қатор шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ баргузоршавии мусобиқаи гӯштингирӣ тантана дошт. Ин навбат деҳаи Чилчаи ноҳияи Темурмалик ҳам чунин майдони зебои гӯштингириро мизбонӣ кард. мусобиқаи гӯштини миллӣ дар ин макони паҳлавонпарвар бо риояи анъанаҳои хоси ин риштаи варзиш, иштироки паҳлавонони шинохта ва ҳазорон нафар дилбохтагони варзиши сунъатӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса ташкилу роҳандозӣ карда шуд. соҳибони майдон бо мақсади амалӣ намудани дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти дастгирии ҷавонону варзишгарон, эҳёи сунъатҳои мардуми тоҷик ва муаррифии дастовардҳои онҳо ин тадбири варзиширо ба роҳ монданд. дар майдони имрӯза паҳлавони шӯҳратёри кишвар, ҷоизадори бозиҳои олимпии Париж 2024 Темур Раҳимов ба ҳайси меҳмони фахрӣ иштирок дошт, ки ҳузури ӯ барои кӯдакону наврасон як ангезаи иловагӣ бахшед. имрӯз дар ватани мо деҳаи овозадори Чилчаи ноҳияи Темурмалик тантанаи варзишӣ, яъне гӯштинги миллии гӯштингирӣ, як мусобиқаи бонуфуз баргузор карда истоданд ва хушбахтона дар ин чорабинӣ паҳлавонҳои шинохтаи Ӯзбекистону Федератсияи Россияю қуввасанҷӣ карда истоданд ва ман сараввал миннатдории самимонаи худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонам, ки бо дастгирии онҳо гӯштинги миллии гӯштингирӣ имрӯзҳо сатҳи ҷаҳонӣ гирифтааст ва мо низ ҳаракат бар он мекунем, ки дар мусобиқаҳои бонуфуз иштирок намуда парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем. дар мусобиқаи мазкур паҳлавонон аз тамоми манотиқи Тоҷикистон, аз кишвари ҳамсоя Ӯзбекистон ва Федератсияи Русия баҳри хоҳозмоӣ ҷамъ омада буданд. сабқатҳои гӯштингирӣ дар майдони имрӯза бо нерӯсанҷиҳои кӯдакону наврасон оғоз гардид. насли наврас ба ин варзиши сунъатӣ бо шӯру шавқ рӯ оварда дар баробари паҳлавонҳои шинохта ба гӯштингирӣ машғул мешуданд. ҳунарнамоии зебову партовҳои ҷолиби кӯдакон ба майдони имрӯза зебогии дигар мебахшид. дар оянда аз чунин кӯдакону наврасон, ки аз ҳоло ба гӯштину гӯштингирӣ майлу рағбат доранд, натиҷаҳои шоистаро дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ҳам интизор бояд шуд. من از شهر دوشنبه و ولایت تمورملک اومدم و در اینجا من با سه رقیب خوب غالب شدم و بسیار شادم که با سه رقیب خوب غالب شدم و میخوام که بسیارتر مشق کنم و با مسابقه‌های بیرون از تاجیکستان برم و پرچم تاجیکستان را بلند بردارم. از دوشنبه به چیلچه آمدم گوشتگیری و 8 نفر غالب آمدن و صاحبای گوشتی و من یک هدیه خیلی بزرگ دادم. میخوام که در آینده سزاوارای جایی
туҳфаҳое ки аз ҷониби соҳибони майдон барои кӯдакону наврасони ғолиб тақдим мегардид онҳоро бисёр хушҳол мекард ва ин дастгирӣ боз ҳам рӯҳияи онҳоро болида мегардонаду завқашон бештар мегардад. рақобатҳо марҳила ба марҳила ҷолиб мешуданд, зеро ки паҳлавонҳои шинохта оҳиста оҳиста ба майдон меомаданд ва ҳунарнамоии ҷолибу диданӣ нишон медоданд. мухлисони зиёд ҳам баҳри дастгирӣ аз паҳлавонҳои ватанӣ дар деҳаи Чилча ҷамъ омада буданд ва бо шӯру шавқ куштингиронро дастгирӣ мекарданд. дар баробари ҳунарнамоӣ кардани писарон дар майдони имрӯза духтарон ҳам хело зиёд ҳунарнамоӣ карданд. бояд қайд намоем ки баъди ҷаҳонӣ шудани гӯштини миллӣ сафи духтарон ба ин варзиши суннатӣ зиёд шуда истодааст. яке аз онҳо ҷонона Назарова мебошад, ки солҳои зиёд дар чунин майдонҳо бо писарон ҳунарнамоӣ арзанда нишон дода бо усулҳову партофтҳои зебояш мухлисони гӯштинро шод мегардонад. در اینجا رقابت‌ها خیلی خوب است. ما در این هوای گرم در اینجا در بالای زمین گوشتینگ میگیریم، خیلی خوب است. چون این مسابقات برای ما تجربه میشد که با خوبتر و قوی‌تر شویم و برای مسابقه های آینده آماده شویم. در آینده نقشه داریم که برای مسابقه های چمپیونات های بین المللی و چمپیونات های جهان تیاری جدی خوب بینیم و من خواهم در مسابقه های بین المللی سزاوار جایهای نمایان گشته پرچم جمهوری اسلامی بلندم. қабл аз оғози рақобатҳои асосӣ аз ҷониби ташкилкунандагони чорабинии имрӯза ҳамчун арзи эҳтиром ба паҳлавонони шӯҳратёри кишвар ва як қатор аз устодону собиқадорон туҳфаҳои хотирмон тақдим карда шуд. бояд қайд намоем ки чунин қадршиносиҳо метавонад ба рӯҳияи паҳлавонони ҷавон таъсири мусбӣ расонад. ҳамин тариқ бо дуои пироникор рақобатҳои паҳлавонон идома ёфт ва гӯштингирони шӯҳратёри кишварҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон ва Федератсияи Русия сабқатҳои ҷолибро анҷом доданд. бале фикр мекунам ҳамаи ҳамон сарчашмаи гӯштинги мо ин гӯштинги миллии гӯштингирӣ аст ки ман солҳои дароз дар ин хел майдонҳо ҳамон таҷрибаи ғании худро дар ин хел майдонҳо бисёртар кардам, бисёр қувватсанҷиҳои ҷолибро ба анҷом мерасондам ва хушбахтона имрӯзҳо насли наврасу ҷавонону дигар паҳлавонҳои ватаниамон қувватсанҷӣ карда истоданд. бениҳоят як ёдгориҳо зиёд ҳастанд, лаҳзаҳое ки буданд ки мо дар мусобиқаҳои ин хел чорабиниҳо иштирок мекардем бо паҳлавонҳои Ӯзбекистону дигару дигарҳо ва хушбахтона имрӯзҳо гӯштинги миллии мо гӯштингирии ҷаҳонӣ шудааст. дар
тамоми дунё эътироф карда истоданд ва чӣ хел ки мебинед мардум бениҳоят ҳазмон ҳастанд ки то ин ки қуввасанҷиҳо дар сатҳи олӣ баргузор гарданд. ҳамин тавр бо омадани паҳлавонҳои номошно майдони гӯштингирӣ дар деҳаи чилчаи ноҳияи Темурмалик рангин мешуд ва майдон омадани Шодмон Ризоев яке аз паҳлавонҳои шинохтаву номошнои кишвар ҷолибияти майдони имрӯзаро дучанд намуд ва мухлисон ин чеҳраро гарм истиқбол гирифтанд. хоозмои аввали Шодмон бо яке аз паҳлавонҳои кишвари Ӯзбекистон Ҷасур Худойназаров сурат гирифт, ки бисёр диданӣ буд. як рӯз қабл паҳлавони мо ин чеҳраро дар куштини ҷамоати Кангур ноком карда буд ва ин навбат баъд аз як рақобати тӯлонӣ нерӯсанҷиашон мусовӣ эълон шуд. албатта бо дастгириҳои ҳамешагии президенти федератсияи гӯштингирӣ муҳтарам Бегиҷонзода Лоиқ Бегиҷон як ҳайат доварон бо шумораи 20 нафар барои баргузор намудани мусобиқаҳои анъанавӣ дар шаҳру ноҳиё ҷудо карда шуданд, ки аллакай хиди ҳамин сол зиёда аз 12 мусобиқаҳои анъанавиро доварои федератсияи гӯштингирӣ тавонистанд доварӣ намоянд. аз он ҷумла мусобиқаи пуршукӯе ки дар ҷамоати деҳоти Кангирд баргузор гардид, аз рӯи қоидаҳои гӯштингирӣ баргузор гардид, ки фикр мекунам ба ҳамаи мухлисон писанд омад ва дар ин мусобиқа ҳам бошад доварони федератсия дар як сатҳи хеле хуб доварӣ карда истоданд, ки аз хоҳиши мардум маълум аст, ки албатта кори доваро, рафтори доваро, баҳогузории доваро ба мардум писанд аст. федератсия кӯшиш карда истодааст, ки баъзан ба ғайр аз қоидаҳои гӯштингирӣ ки дар мусобиқаҳо баргузор мегардад, боз як мусобиқаи боз як қоида барои баргузор намудани мусобиқаҳои анъанавӣ як қоидаи махсус ҷудо намоянд. баъдан паҳлавонҳои дигари Ӯзбекистон Шералӣ Ҷураев, Зоҳид Ҳусайнов ва чанд нафари дигар барои қувваозмоӣ кардан рӯи гилем баромаданд. дар рақобат бо ин паҳлавонон Шакармаҳмад Мирмаҳмадов арзандатарин рақиб ба ҳисоб мерафт ва ҳамин тавр ҳам шуд, ки Мирмаҳмадов бо Зоҳид ва Шералӣ бо Шариф Назриев рақобат намуданд. қувваозмоии ин чеҳраҳо низ баъд аз талошҳои зиёд бидуни натиҷа ба анҷом расид. дар идома дигарбора Шодмон Ризоев баҳри ҳунарнамоӣ кардан бо паҳлавони Русия Ҳусейн Халмурзаев вориди майдон гаштанд. дар рақобат барои ҳунарнамоии ин ду паҳлавони арзандаи майдони имрӯза аз ҷониби кумитаи тадорукот шоҳҷоиза автомашинаи сабукрав муайян гардид. сабқати Ризоев бо паҳлавони рус бисёр ҷолиб доир шуд, лекин дер идома накард. дар дақиқаи сеюми майдондорӣ Шодмон тавонист Халмурзаеви шӯҳратёро ба тахта пушт афтонад ва соҳиби шоҳҷоиза шавад.
рақобатҳо дар сатҳи баланди байналмилалӣ гузаштанд. миннатдории худамро ба мухлисони гӯштини миллӣ ва гӯштини дзюдо мерасонам, ки ин қадар мақсад мухлисон омадан моро дастгирӣ карданд, ба мо рӯҳияи хеле хуб доданд. дар даври аввал бо варзишгар аз ҷумҳурии Ӯзбекистон муддати 15 минут қуввозмоӣ кардем, ки қуввозмоии мо мусовӣ эълон карда шуд ва бо варзишгар аз ҷумҳурии Россия Ҳусейн Холмурзоев мебошад, ки чандин карат қаҳрамони гранд-сламҳо, ҷоизадори чемпионати Европа ва ҷудокори хеле хуб буданд. хушбахтона бо он кас рақобат кардам ва дар дақиқаҳои дуввум севум бар он кас ҳам ғалаба кардам. хушбахтона имрӯз соҳиби шоҳҷоиза гаштам. имрӯз сеюмин мусобиқа мебошад, ки дар ноҳияи Темурмалик ва дар ҷамоати деҳоти Чилча баргузор гашта истодааст бо дастгириҳои мақомоти иҷрои ҳукумати давлати ноҳияи Темурмалик ва бо дастгирии сарпарастон як мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ баргузор гашта истодааст, ки дар ин ҷо аз Федератсияи Россия паҳлавон, аз ҷумҳурии ҳамсояи давлати мо Ӯзбекистон паҳлавонои шинохта ва маъруфи ҳар як давлат иштирок доранд, ки дар ин ҷо шоҳҷоизаи аввал насиби Шодмон Ризоев гардид ва шоҳҷоизаи дуюм то ҳол айни ҳол ба Шариф Назириев ва Ҳақназар Назаров гузошта шуд, ки айни замон қуввозмоӣ менамоянд. ҳамин тавр баъд аз ҳунарнамоиҳо ва рақобатҳои ҷолиби паҳлавонҳои майдони имрӯза дастандаркорон ба хулосае омаданд, ки шоҳҷоизаи дуюмро дар номи ду паҳлавони шинохтаи кишвар Ҳақназар Назаров ва Шариф Назириев гузоранд. дар рақобат барои ба даст овардани шоҳҷоиза миёни ин ду паҳлавони арзанда 10 дақиқа вақт ҷудо гардида буд ва дар дақиқаи панҷуми қувваозмоӣ Шариф тавонист рақибро шикаст диҳаду ғолиб шавад. имрӯз майдони имрӯза бисёр як дар сатҳи баланд гузашт. миннатдории худро ба дастандаркорони мусобиқот ва ба ҳамаи мухлисон мерасонам, ки новобаста аз гармии ҳаво омада моро дастгирӣ кардан, мухлисӣ кардан ва ҳамаи онҳо миннатдории худро мерасонам. рақобати финалие ки мо кардем инҷо чун анъана табақ гузорӣ кардан, табақ шоҳҷоиза автомошина буд, ки онро ман гирифтам. паҳлӯи ман Ҳақназар Назаров паҳлавони ҳисориев бисёр паҳлавони хуб аст. ба вазни худ нигоҳ накарда омада канори ман нишаст. як камтар аз 5 дақиқа қуввозмоӣ кардем. хушбахтона тавонистам, ки ғолиб шавам ва шоҳҷоизаро ба даст овардам. гӯштинҳоро дар оянда низ ба нақша гирифта ман дар арафаи ҳар ҷашну идҳо, чӣ наврӯз аст, чӣ масалан ғалаба аст, чӣ ваҳдати миллӣ аст, мо ҳамина ба роҳ монем ва ба ҳамин васила мардуми шарафманди ҳам ноҳияи Темурмалик ҳам Тоҷикистона даъват намуда як бозии дӯстона барпо намоем ва иттиҳоди мардума дар атрофи худи президенти кишвар ва атрофи ҷумҳурии Тоҷикистон муттаҳидтар намоем ва мустаҳкам бо ҳам. дар маҷмӯъ майдони гӯштингирӣ дар деҳаи Чилчаи ноҳияи Темурмалик як майдони зебои гӯштингирӣ ба ҳисоб мерафт, ки то дер боз аз хотири паҳлавонон ва мухлисони ин варзиши аҷдодӣ фаромӯш нахоҳад шуд.